салому алайкум, хуш омадед ба канали Мошин ТЖ. имрӯз дар ин видео бо ҳам мебинем ки чӣ тавр газ ва бензин дигар ба мошинҳо лозим намешавад. дар охири он видео ки мо дар канал ҷойгир кардем, ба хатогии ман камтар нофаҳмиҳо шуд ва бисёриҳо ҳайрон монданд ва бисёриҳо комментариҳои ноҷо ва бисёриҳо комментариҳои хандаовар навистанд. мо тасмим гирифтем ки дар охири видео 10 беҳтарин комментари аз видеои гузаштаро монем. хуб, дар видео лайк монед, ба канал подписатсия кунед, видеоро то охир тамошо кунед. чӣ хеле ки медонед, имрӯзҳо болоравии нархи сӯзишвории дизелӣ, нархи бензин ва газ ба ҳама таъсири худро расонида истодааст. аз боло рафтани нархи сӯзишворӣ, нархи роҳкирои таксиҳо низ зиёд шудааст ва ин ба мусофирон ва донишҷӯён хело таъсири калон расондааст. донишҷӯён дар ҳайратанд ки чӣ тавр ба хонаҳояшон раванд. оё раванд ё ин ки на. чунки баҳонаи зиёде аз таксиҳои шахсӣ боло рафтани нархи сӯзишворӣ мебошад. дигар ин мушкилӣ шуда наметавонад ва болоравии нархи сӯзишворӣ пеши роҳи моро гирифта наметавонад. чунки Tesla ҷаҳонро фаро мегирад. ин компания мошинҳоеро истеҳсол мекунад ки на ба сӯзишворӣ, балки бо қувваи барқ ҳаракат мекунанд. компанияи Tesla моҳи июли соли 2003 аз тарафи Мартин Эберхард ва Марк Тарпенинг сохта шудааст ва ҳамчунин ҳамкорони онҳо бо номи Илон Маск, Штробел ва Ҷеффери Брайн дар сохтани ин компания саҳми худро гузоштаанд. агарчи созандаҳои асосии компания Мартин Эберхард ва Марк Тарпенинг ҳастанд, вале бисёри одамон Илон Маскро ҳамчун созандаи ин компания медонанд, чунки Илон Маск саҳми зиёде гузоштааст дар компания. компанияи Tesla якчанд мошинҳои худро баровардааст, яъне ки ба мисли дигар компанияҳои мошинбарорӣ якчанд маркаҳои гуногуни худро баровардааст, ки онҳо бо номҳои Tesla Roadster, Tesla Model S, Tesla Model X ва Tesla Model C ва охирон модели баровардаи компания Tesla Sesame мебошад. Tesla Roadster аввалин мошини истеҳсолкардаи ширкати Tesla ва ҳамчунин аввалин мошини варзишии ширкати Tesla. Roadsterро 19 июли соли 2006 дар Калифорния санҷиш карданд, яъне аввалин бор дар он ҷо мошинро истифода карданд ва дар он ҷо ба компанияи Lotus-и Англия ҳамкорӣ карданд, то ин ки компанияи Lotus мошинҳои Tesla-ро фурӯшад ва дар моҳи аввал 100 мошин истеҳсол шудааст ва нархи мошинҳои Tesla Roadster бошад $100,000-ро ташкил медод. Tesla Model S. Tesla Model S 22 июни соли 2012 ба фурӯш бароварда шудааст ва нархаш $75,750 амрикоиро ташкил медод. бо як бор ба заряд пур карданаш аз 442 то 502 километр роҳро тай менамуд. соли 2012 бошад, ҷоизаи мошини солро гирифтааст. Tesla Model X яке аз беҳтарин моделҳои компанияи Tesla. намудаш ба ҷип монанд аст. чӣ хеле ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ навиштаанд, намудаш ба ҷип монанд аст. соли 2012 қисми нопурраи онро бароварда ба фурӯш монданд
ва чӣ хеле ки Илон Маск гуфта буд, бояд то соли 2014 қисми пурраи мошин бояд барояд. Вале қисми пурраи мошин соли 2015 баромад. Дар квартали соли 2016 2400 дона мошини Tesla модели X фурӯхта шуд. нархаш $35,000 амрикоиро ташкил мекард. Tesla Model 3 пурхаридортарин маркаи мошинҳои кам. Tesla Model 3 моҳи апрели соли 2016 истеҳсол шудааст ва худи ҳамон сол 325,000 одам барои харидани ин мошин саҳм гузоштанд, яъне ин ки пешпардохт карда буданд. худи мошин соли 2017 ба фурӯш баромадааст. нархи он бошад $35,000 амрикоиро ташкил медод ва ҳаҷмаш бошад аз Tesla модели S тақрибан 20 дараҷа камтар буд, яъне ки хурдтар буд. Tesla Semi мошинҳои боркаши компанияи Tesla. ин мошинҳо дар соли 2017 ба нақша гирифта шуданд, вале то ҳол истеҳсол нашудааст ва Илон Маск боварӣ дорад, ки дар соли 2019 онро истеҳсол мекунад. инҳо буданд мошинҳои истеҳсоли компанияи Tesla. хуб, ин мошинҳо ба сӯзишворӣ не, ба қувваи барқ ҳаракат мекунанд, вале онҳоро чӣ хел заряд мондан мумкин аст? Чӣ тавр онҳоро бо қувваи барқ таъмин кардан мумкин аст? хуб, Илон Маск инро ҳам дар назар гирифта буд. Илон Маск барномаи суперчарҷро дар назар гирифт, ки ин ба мисли нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ буд, вале бо онҳо танҳо мошинро барқ пур карда мешуд. ва ин нуқтаҳои барқпуркунии мошинҳо дар бисёр ҷойҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҷойгир карда шуд, яъне ки дар бисёр шаҳрҳояш, ва оҳиста оҳиста ба шаҳрҳои Европа омад, ба шаҳрҳои Русия. ва Илон Маск дар нақша дорад, ки мошинҳои худро ва суперчарҷ, яъне ин ки нуқтаҳои пуркунии барқи худро дар Осиё низ ҷойгир намояд. хуб, пули ин барқҳоро кӣ месупорад? мошинҳое ки то соли 2018 аз ширкати Tesla харидорӣ шуданд, онҳо бо худ қуввапуркунандаи доимӣ, яъне ин ки онҳо бе пул метавонанд, ки аз ҳамин нуқтаҳои суперчарҷ мошинҳояшонро бе пул бо барқ пур намоянд. вале мошинҳое ки баъд аз соли 2018 истеҳсол шудаанду ва аз компанияи Tesla харидорӣ намуданд, онҳо бояд барои пур кардани барқ пул супоранд. ва маблағаш чӣ қадар аст? Маблағаш вобаста аст ба нархи қувваи барқ дар ҳамон минтақа. вале чӣ хеле ки онҳо ҳисоб кардаанд, назар ба бензин, газ ва солярка арзонтар аст. дар Россия мошинҳои ширкати Тесларо ширкати Moscow Tesla Club ба фурӯш мемонад. яъне ин ки аз соли 2013 фурӯхтани мошинҳои Tesla ба уҳдаи компанияи Moscow Tesla Club гузошта шуда буд. вале ин компания ғайриофитсиалӣ буд, яъне ин ки танҳо бо компанияи Tesla ҳамкорӣ доштанду халос. дар соли 2016 компания мехост, ки худро ҳамчун як қисми офитсиалии Tesla кунад, вале Tesla ба ин иҷозат надод.
агар мошинҳои Tesla тамоми ҷаҳонро фаро гирад, пас ба дигар компанияҳои мошинбарорӣ чӣ мешавад? Ба монанди Mercedes, Opel, Toyota ва ғайраҳо. оё онҳо нест мешаванд? Не, онҳо нест намешаванд. онҳо низ моторҳои электрикии худро мебароранд, чунки компанияи Tesla Motors иҷозат додааст ки моторҳои онро бе пул гирифта истифода баранд. инак мегузарем ба топ 10 комментарияи видеои гузашта. агар хоҳед комментариҳои шуморо дар охири видеои дигарамон ҷой диҳем, пас дар таҳти ин видео беҳтарин комментариҳоро нависед. ва охирин хоҳиши мо аз шумо ин аст ки проекти дигари мо, яъне канали дигари моро дар омада дастгирӣ кунед, яъне канал ба номи Абдуллоев. ссилкаи канал дар описанияи видео дар комментари прикрепит карда аст ва дар охири ҳамин видео боз мебарояд видеоҳои ҳамин канал. беҳтарин видеоҳоро дар ин канал ҷой додагем, видеоҳои тарбиявӣ, қиссаҳо ва суҳбат бо блогерону влогҳо, яъне шумо беҳтарин видеоҳоро аз ин канал низ пайдо карда метавонед. пас дар омада канали моро дастгирӣ кунед.